салом алейкум ба ҳамаи одамое ки моро тамошо мекунад. Ина омадем ҷои абаяҳои туркӣ ва хеле безрукавкаҳои базеби фасон. Якумин сорти туркӣ 100% нигоҳ кунед. Нарх 150 сомонӣ. Расетҳо бисёр. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 9 намуд расетка чиз ҳаст. Нархнава ҳархелай ая лавозим шуд 150 сомонӣ. Размер аз 46 то 58 ҳаст. 3-4 намуд расетка. 1 2 3 неқати 4 4 намуд расетка аст. Доставка любой ҷо доставка мешавад. Россия Тоҷикистон бе проблема. Нигоҳ кунед. мехоҳед даромади иловагӣ дошта бошед, модарон ва хоҳарони хонашин. пас ба командаи Либоств ки занҳои бомақсаданд ҳамроҳ шавед. то ба директорӣ мебарем, мерасонем, ёрдам метем, рекламаи бе сум, поддержка, ҳама чиз ай тарафи мо, фақат кор ай тарафи шумо. одамое ки ба мақсаданд фақат ҳамо мода нависен, номеромон дар рӯи экран. ҳамин корда фақат занако шуморо ёд метаванд. Занако қаде занако кор мекунанд. Базебакҳои фасон ана хеле дарозашон ҳам ҳастанд. Хеле дарозанд. Надоранд чӯ. Ё боша 180. Ана ин модела боша 200 сомонӣ. Нигоҳ кунед. Дарози фасона. Ина нигоҳ кунед. Модел гарани дарози фасонан 200 сомониан. ба шарти агар ду дона зиёд гиред 180 мешавад. бе проблема. Расеткаи бисёранд. Чӣ қадар базебо. Любой ҷо доставка мешавад. Россия Тоҷикистон бе проблема доставка мекунем. Уша нишон медиҳед апаҷон. Уи новинкаи омадагира. Турески. Ина нигоҳ кунед. Размери ай чанд та чанд апаҷон? Размери 46 то 56. Ай 46 то 56. И турецки оригинал ҳаст. 300 сомонӣ. Любой ҷои бозор гарден 1 дирҳам арзон ёфтем. Мақсад бо мо чӣ мекунед? Арзонтар карда шумо метавонед. Нарх 300 сомонӣ. Сабукакай барои нами ҳозирам пӯшен мешава. Барои ки хеле сабук душиши материал меган. Турки 100%. Расетка ҳаста ё апаҷон? Сиёҳ молочный бежевый. Любой ҷо доставка мешавад. Россия Тоҷикистон бе проблема доставка мекунем. Ина нигоҳ кунед чӣ қадр хушроҳанд. Качествашона гап нест. Хеле топи 1 да, мақсад беҳтарин. Тури фасон задагӣ. Ана бо дигар намуд чизошон ҳам ҳастанд. Ё нарх аз 300 то 600 500 сомон ҳаст. Ина ё абаяҳои турки ҳамаи намудаш ҳаст. Любой ҷо доставка мешавад. Россия Тоҷикистон бе проблема доставка мекунем. Ина бинед. Марҳамат. Фасон накунед. Хеле ҳаст. 350 сомонӣ. Любой ҷо доставка мешавад. Россия Тоҷикистон без проблем. Ина нигоҳ кунед. Чӣ қадр хушроҳанд. Номеромон дар рӯи экран барои заказ кардани любой ҷо доставка мекунем. Нависен WhatsApp мон любой время кор мекунад. Ҳозир любой заказа мо қабул мекунем. А 1 та то 10 100 фарқш нест. Ба ҳазор любой ҷо доставка мекунем. Бо ина хелиёш ҳам ҳастанд. Нархиш ҳам ҳамо апаҷон. 300 сомонӣ. Ина нигоҳ кунед. Бо арзон мешавад. Мақсад нависен мо ё любой ҷо доставка мекунем. Сабукак душиши материал базеб ина нигоҳ кунед. Пешбарчи хеле дарозанд. Ина нигоҳ аз зону поён меравад. Хулоси гап барои заказ кардан номеромон дар рӯи экран нависен. Любой ҷо доставка мекунем.